Дӯстони гиромӣ, гузориши моро охирини иваз таваҷҷӯҳ мекунем. Ҳоло рақами 40 дар ҳайати дастаи Истиқлол иваз ба марзе Юсуф бозигари ба шумо хоҳем гуфт. Ва дӯстони гиромӣ, шумо бозии охирини мавсими футболи соли ба ин дастаи Артиш дар ин майдон дастаи Истиқлолро қабул мекунад ва мо шумо аллакай шоҳиди ду гол шудем. Вохӯрӣ клуби марказии варзиши Артиши Помир гузашт, вале ҳам голзанӣ доштанд дар ду гол. Ин чемпиони зарбро аз Даримов, дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ва баъди Шабек Ғабқоро гуфта мумкин аст, ки барои бозӣ на он қадар шояд дар хати ҳимоя хубашон танбеҳ дод ва ба голи дуюмаш асос гузошту онро ворид дарвоза кард. Ин ҳисоб ҳанӯз дар навулавҳаи ин бозӣ намоён аст, намудор аст: 2-0. Клуби марказии варзиши Артиши Помир дуюмин ба дуюмин бохташ дастаи Истиқлолро ҳоло рӯбарӯ мекунад. Дӯстони гиромӣ, ин бозӣ мебоист, дар қисми аввал гуфтам, дар варзишгоҳи Вазорати дифои Тоҷикистон дар Политехникум баргузор мешуд, аммо аз сабаби он ки имрӯз борони зиёд ҳам ҳасту ҳоло то ҳанӯз идома дорад, дастаҳо ба хулоса омаданд, ки дар он майдони серобу лой бозӣ накунанду ба варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе оянд. Хуб, биёед, бо ҳайати дастаҳо шинос мешавем ва баъдан ба нимаи дуюми ин вохӯрӣ таваҷҷӯҳ мекунем. Ҳоло футболбозони дастаи Помир, Мабадшоев хеле фаъол буд дар қисми аввали вохӯрӣ, боз ба ҳуҷум мегузаранд, боз як имконияти дигарро ба вуҷуд меоранд. Бибинед, бозии футболбозони дастаи Помир хеле диданӣ ҳам ҳаст, партофтҳои хеле хуби онҳо бисёр босамар истифода мешавад ва тӯбро дар ихтиёрашон хуб нигоҳ медоранд. Артур Принс ҳоло боз тӯбро ба канори рост ба Бондар мепартояд. Боз як имконияти дигар, Бондар ба пеш меояд ва футболбозони дастаи Помир боз як имконияти дигари голзаниро ба вуҷуд меоранд. Боз як имконият барои Ғафоров буд, вале муҳофизатгар инҷо хеле хуб бозӣ карду ин тӯбро бартараф кард. Биёед, бо ҳайати меҳмонон дастаи Истиқлол шинос мешавем. Дарвозабон Рустам Ятимов. Ҳоло Шердин Бобоев, нишонзани беҳтарин, барои ин тӯб мубориза бурд, аммо ба ин тӯб нарасид. Рақами 3, капитани даста имрӯз Табризи Давлат Мир аст. Рақами 4 Шаҳзод Давлатов, 7 Ҷамшед Раҳмонов, рақами 6 Зоир Ҷурабоев, 18 Саид Мухтор Азимов, 70 Шаҳзод Сулаймонов. Гуфта мумкин аст, яке аз бозигарони беҳтарин дар қисми аввал дар ҳайати Истиқлол. Рақами 20 Салам Ашурмамадов, рақами 30 Муҳаммад Ҳакимзода, 14 Шериддин Бобоев, 23 Шаҳром Самиев буд, ҳоло ӯро иваз карданд, ба ҷои ӯ Сурбон Ғиёсов ба майдон омад, рақами 40. Ҳоло футболбозони дастаи Истиқлол ба пеш мераванд. Ҷамшед Раҳмонов, партофти ӯ бартараф мешавад, аммо боз Саид Мухтор, Саид Мухтор боз бо як ист Шервониро аз назди пояш дур мекунад ва футболбозони дастаи Истиқлол ҳуҷуми ҷавобии худро ин лаҳзаҳо ташкил медиҳанд. Боз инҷо Шаҳзод Сулаймонов буд, ба тӯбро ба ӯ бармегардонанд. Хуб, лаҳзаҳои хатарнок дар назди дарвозаи Помир инҷо ба анҷом мерасад баъди зарбаи Саидмухтор Азимов. Хуб, сармураббии ин даста Алишер Тухтаев аст, мураббие ҳаст, ки баъди рафтани ҳам Муҳсин Муҳаммадиев ва ҳам Ҳаким Фузайлов дастаи Истиқлолро ду маротиба пай дар пай ба унвони чемпионӣ мерасонад. Хуб, ин ҳам як толеи баланди ин сармураббӣ ҳаст, ки имрӯз таҳти роҳбарии ӯ аллакай гуфта мумкин аст, ки бо ин бозигароне, ки дастаи Истиқлол дорад, ман мефаҳмам, ки ҳама мегӯянд, бале, бо ин бозигарон ба муваффақият ноил шудан ҳатмӣ ҳаст. Ин дуруст аст, аммо бубинед, маҳз ҳамин Алишер Тухтаев ба боварии роҳбарони дастаи Истиқлол даромадааст ва соли дуввум ин дастаро ба гирифтани медалҳои тилло мушарраф кард ва ҳоло бозии охиринашро дар мавсими соли 2019 гузаронида истодааст. Як бохт ҳамагӣ дорад, вале ин бохти дуввумаш хоҳад буд. 2-0 аст. Оё Истиқлол метавонад бартараф кунад ноқиси ин ду голро? Мову шумо мебинем. Ҳайати дастаи соҳибони майдон, клуби марказии варзиши Артиш Помир, чунин аст: дарвозабон Данило Рибенко. Легионери гуфтем аз украини дастаи Помир аст. Аллакай ин бозии даҳумаш гуфтем дар қисми аввал. Баъдан рақами 4 Комрони Мирзохон, рақами 70 Димитро Бондар, боз як легионери дигар, 27 Идибек Ҳабибуллоев, рақами 12 Артур Принс аз Гана. Ӯ ҳам бозии шашумашро дар ҳайати клуби марказии варзиш мегузаронад. 21 Сӯроб Ҷалилов, рақами 9 Нодирбек Иброҳимов, рақами 7 Исломҷон Усмонов, рақами 80 Билол Сулаймонов. Ҳоло ҳуҷуми дастаи Истиқлолро мебинем. Муҳаммад Ҳакимзода хеле хуб дар иҳотаи ду нафар буд ва тӯбро зада аз майдон берун мекунад. Рақами 8 Исломҷон Усмонов, рақами 80 Билол Сулаймонов, 10 Шервонӣ Мабадшоев, муаллифи голи аввал, ва 18 Шодибек Ғафоров, муаллифи голи дуввум. Инҳо ду ҳамлагароне ҳастанд, ки дар майдон ҳунарнамоӣ доранд. Сергей Житский сармураббии ин даста аст. Баъди ба омадани ин мутахассиси украинӣ ба ҳайати дастаи клуби марказии варзиши Артиш ба ҳайси сармураббӣ, дастаи Помир ба комёбиҳо назар комёбии назаррас муваффақ шуд ва тавонист, ки мавқеи аз мавқеи охир ба пеш биёяд. Ҳоло Муҳаммад корти зард мегирад. Ин аввалин корти зард дар бозии имрӯза аст Муҳаммад Ҳакимзода барои ҳамин ҳолате, ки ҳоло кард дар муқобили бозингари дастаи Помир Исломҷон Усмонов. Хуб, Шамсиддин Қосимов ба майдон меояд ва маҳз ҳамин Исломҷон Усмоновро, ки зада аз пой афтоида буданд, аз майдон меравад. Ин ивазшавии аввалин дар ҳайати дастаи Помир ҳаст. Истиқлолам тавре дидем, навакак дар қисми дуввум бозингари худро иваз кард ва Сорбон Ғиёсов ба майдон омад. Инҷо чӣ мегӯяд довар? Маҳз ҳамун бозингареро ба мо нишон медиҳанд, ки Билол Сулаймонов дар қисми аввал як имконияти 100-фоизи голзанӣ дошт, онро истифода набурд. Дигар бора бозингарони дастаи Истиқлол доштанд имконияти гол задан. Футболбозони дастаи ҳоло боз клуби марказии варзиш, боз як зарбаи дигари Шодибек Ғафоров ва тӯб аз майдон берун мешавад. Бояд ин даста шинос мешавем. Гуфтем: Комрони Мирзохон, Димитро Бондар, Идибек Ҳабибуллоев, Суроб Ҷалилов, Нодирбек Иброҳимов, Исломҷон Усмонов. Аз майдон рафт Билол Сулаймонов, Шервонӣ Мабадшоев ва Шодибек Ғафоров. Ино бо тарҳи чор муҳофизатгар, чор нимҳимоятгар ва ду ҳамлагар дастаи Помир имрӯз бозӣ дорад. Нисбат ба якдигар чун таваҷҷӯҳ кардем, инҷо дастаи соҳиби Истиқлол бо чор муҳофизатгар, се нимҳимоятгар ва се ҳамлагар бозӣ мекард ва тарзе дидем, Шаҳром Самиев аз бозӣ гирифта шуд ва Сорбон Ғиёсов ба майдон омад. Ҳоло ҳуҷуми истиқлолиҳо. Хуб, тӯб аз майдон берун мешавад. Салам Ашурмамадов барои дасташ зарбаи кунҷӣ кор кард. Дар задани зарбаҳои кунҷӣ бартарӣ бар ҷониби Истиқлол аст. Онҳо хеле бештар ба сӯи дарвозаи дастаи Помир зарбаҳои кунҷӣ заданд. Ҳоло боз як зарбаи кунҷии дигар. Хуб, бозигузории Салам Ашурмуҳаммадов ва инҷо имконияти голзанӣ ҳаст, аммо бубинед, бори дигар беҳтарин нишонзани чемпионати имсола Шериддин Бобоев аз лаҳзаи хуби голзанӣ истифода намебарад. Бори дигар бубинед, инҷо бисёр ҳам хуб партофт анҷом шуд. Шериддин Бобоев буд, аммо инҷо муҳофизатгар ба ӯ халал расонд, ки ӯ тӯбро дурусттар бубинад. Боз як зарбаи дигар, боз Ашурмамадов инҷо ҳаст. Ин навбат зарба мезанад ба сӯи дарвоза, дар ҷояш аст Данило Рибенко. Футболбозони Истиқлол тӯбро ба худ бармегардонанд. Тӯб дар маркази майдон. Боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Истиқлол. Хуб, дӯстони гиромӣ, ман аз тарҳи ин бозие, ки ҳоло ман ба шумо гуфтам, дидам мумкин аст, ки дар ҳайати дастаи Истиқлол ҷавонони зиёде ба майдони бозӣ омаданд. Имрӯз ҳайати асосии даста дар ин ҷо ширкат намебарзад. Ба ҳар нав дидам мумкин аст, ки Рустам Ятимов, хуб, Табрези Давлатмир ҳам дар ин ҷо ҳаст, Зоҳир Ҷӯрабоев ҳаст, баъдан Шериддин Бобоев. Инҳо аз Ҳайати асосии дастаи Истиқлол дар майдон ҳунарнамоӣ мекунанд. Бозигарони саршиноси ин даста, ҳамчунин Ҷалиловҳо инҷо ҳузур надоранд. Эҳсони Панҷшанбе дар марказ, боз дигар бозингароне, ки маҳз дастаи Истиқлол бо кӯмаки онҳо, масалан, дар бозиҳои имсола хеле маҳорати зиёд ҳам нишон дод. Хуб, гуфта мумкин аст, ки ин мавсим барои дастаи Истиқлол бобарур ҳаст ё не. Унвони ҳашткаратаи чемпиониро ба даст оварданд, аммо дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё натавонистанд, ки ба пеш раванд. Дар қисми аввал дар бораи омори соли 2018 ҳам таваҷҷӯҳ кардем, ба он бар намегардем, аммо дар бораи баъзе нишондодҳо ҳам гуфтан мумкин аст. Ҳоло боз футболбозони дастаи Истиқлол имконият ба вуҷуд меоранд, ки ба пеш раванд. Ашурмадов тӯбро аз даст медиҳад ва Принс Артур, Шодибек Ғафоров ҳам бо суръати баланд, имрӯз бозубанди капитанӣ бар ӯҳдаи ӯст, ба қафо ба Ҷалилов, боз Нодирбек, легионери ӯзбекистонии дастаи клуби марказии варзиши Артиши Помир, ва Рустам Ятимов. На, ин, маъзарат мехоҳам, Данило Рибенко. Ҳоло боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол аз нав сурат мегирад. Инҷо имконият боз ба ҳамон бозингари беҳтарини ин вохӯрии дастаи Истиқлол, фикр мекунам, Шаҳзод Сулаймонов, аммо Шаҳзод ин тӯбро, ки сахт буд, идора карда наметавонад. Дастаҳои, дӯстони гиромӣ, Истиқлол ва клуби марказии варзиши Артиши Помир 12 вохӯрӣ бо ҳам гузаронидаанд. Аз ҳама натиҷаи, гӯем, нишон додаш баланд мусовӣ, ин вохӯрӣ бо ҳисоби 3-3 анҷом шудааст ва дар мавриди дигар Истиқлол бо ҳисоби 5-1 ғалаба ба даст овардааст. Ҳамагӣ як ғалаба бар ҷониби дастаи клуби марказии варзиши Артиши Помир аст. Дар 10 вохӯрие, ки анҷом шудааст, нӯҳ ғалаба бар ҷониби Истиқлоли Душанбе мебошад. Ҳашт тӯб футболбозони дастаи Помир заданд, 29 тӯб Истиқлоли Душанбе. Хуб, бубинед, ин натиҷаҳои оморие, ки мо дар даст доштему ба шумо гуфтем, аммо имконият ҳаст, ки дар бораи бозиҳои ин дастаҳо ҳам ҳарф занем. Дар ду бозии имсола Истиқлол бар Помир дар ҳамин майдон бо ҳисоби 3-0 ғалаба кард ва дар бозии дигараш бо ҳисоби 4-1 пирӯзӣ ба даст овард. Соли 2018 ҳам Истиқлол маҳз дар ҳамин моҳи ноябр бозии худро бо ҳисоби 1-0 ба нафъи клуби марказии варзиши Артиши Помир анҷом дода буд. Дар мавриди дигар дар варзишгоҳи Вазорати дифоъ Истиқлол бо ҳисоби 2-1 пирӯзӣ ба даст овард. Соли 2018 ин натиҷа 3-3 буд. 2017 дар ҳама бозиҳо Помир, Истиқлол ғалаба кард ва гуфтам, тарзи як ғалаба ин ҳамон соли 2018 ҳаст, ки клуби марказии варзиши Артиши Помир дар ҳамин майдон ба ҳисоби 1-0 зафар ёфтааст. Аз ҳама ҳисоби калон дар ин бозиҳо ин ҳанӯз соли 2015 буд дар варзишгоҳи Вазорати дифоъ. Ҳоло ҳуҷуми бозигарони дастаи Помир идома меёбад, бо ҳисоби 5-1 ба нафъи Истиқлол анҷом ёфтааст, ки нишондиҳандаи аз ҳама калон мебошад. Истиқлол бошад, ягон маротиба бо ҳисоби калон мағлуб нашудааст. Гуфтам, ҳамагӣ 1-0 ва қоида вайронкунӣ дар маркази майдон ҳоло ба қайд гирифта мешавад. Инҷо Ҷамшед Раҳмонов, муҳофизатгар, ба пеш меравад ва дар муқобили ӯ қоидаи бозиро вайрон мекунанд. Як имконият барои Шердин Бобоев, ҳолати ғайрибозӣ аст инҷо ва ин ба қайд гирифта мешавад. Футболбозони дастаи Истиқлол, дӯстони гиромӣ, аз ин лаҳзаҳое, ки мо дар қисми аввал дидем ва ҳоло мебинем, он қадар дар хати пеш хуб кор карда натавонистанд. Муҳофизатгарони дастаи Помир, клуби марказӣ, хеле шуҷоатмандона, гуфта мумкин аст, ки як бо ифтихор, ки дар ин бозӣ ғалаба кунанд, ҷои сеюмро бигиранд. бозии хуб ҳам нишон доданд. Ҳоло боз футболбозони дастаи Истиқлол ба пеш мераванд. Боз як имконияти дигар, боз як Шаҳзод дар наздаш тӯбро нигоҳ медорад, бо Азимов бозӣ мекунад. Азимов хуб дар бораи бозигарони ин даста ҳам хоҳем гуфт. Ҳоло Шердин Бобоевро зада аз пой меафтанд ва баъди ин зарбаи стандартӣ мо дар бораи бозигарони дастаи Истиқлол ҳам хоҳем гуфт. Ҳоло маҳз ҳамин Шердин Бобоев зада аз пой афтонида мешавад. Дар назди тӯб Саидмухтор Азимов. Дар қисми аввал ҳам ин бозингар зарбаҳоро ба иҷро расонид ва ҳоло боз зарба мезанад маҳз ҳамин Саидмухтор Азимов ё каси дигар. Ҳоло бибинем, Саидмухтор Азимов зарба мезанад, хатарнок, аммо хато. Дар дастаи Истиқлол ягона бозингаре ки дар ҳамаи бозиҳо ширкат варзидааст, маҳз ин ҳамин Шердин Бобоев аст, ки дар 20 бозии дастаи Истиқлоли Душанбе ба майдон омадааст. 6 маротиба ӯро иваз карданд, 2 маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст, 2 корти зард ҳам дорад, 15 тӯб дар ихтиёр дорад, ки аз беҳтаринҳо ҳаст ва дар майдон 1594 дақиқа буд. Як маротиба бозингари беҳтарин эътироф шудад. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигар, аммо довар чӣ мегӯяд? Тӯб аз майдон берун шуда буд. Агар Шодибек Ғафоров боз як партофти хуб анҷом дод барои ҳисобро боз ҳам афзун кардан ва ин тӯб ба ҳисоб гирифта нашуд, чунки аз майдон рафта буд. Бозигарони дастаи Истиқлол ба пеш мераванд. Боз Шаҳзод Сулаймонов ҳоло ҳаст дар майдон, дар экранҳои мо шумо бо Ҷамшед Раҳмонов бозӣ мекунад. Тӯб ба канори чап фиристода мешавад. Инҷо мубориза барои тӯб ҳаст. Бозигарони дастаи Помир ҳам намегузоранд, ки хати дифоашон рахт нашаванд. Имрӯз ба ҳайси капитан дар ҳайати дастаи Истиқлол Табриз Давлатмир дар майдон ҳаст. Ҳоло Ашурмамадов, Шердин Бобоев, бале инҷо кушода аст. Сорбон Ғиёсов, Шердин бори дигар ба пеш меравад. Ҳоло назар мекунад, ки дар пеш касе нест ва тӯбро ба касе дода наметавонад. Маҷбур аст Азимов. Боз як зарбаи дигар аз ҷониби футболбозони дастаи Истиқлол, аммо номуваффақона. Баъд аз Шердин Бобоев дар ҳайати дастаи Истиқлол, ки аз ҳама беш бозӣ кардааст, албатта инро пай бурдан мумкин ҳаст, аммо аз ҳама бештар баъдан се бозингар. Ҳоло беҳтарин натиҷа ба ҷои дуюм инҷо Зоир Ҷӯрабоев мебарояд. То ин дам дар 18 бозӣ ширкат карда буд. Ҳоло дар ин бозӣ рақами 6 бозӣ мекунад, дӯстони гиромӣ. Ҳоло бо тӯб аст ин Зоир Ҷӯрабоев. 18 бозӣ гузаронидааст, як маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст, 3 маротиба ӯро иваз карданд, 2 корти зард дорад, як тӯб ҳам задааст. Ҳоло Шердин Бобоев сари вақт инҷо Нодирбек Иброҳимов тӯбро гирифта ба беруни майдон мезанад. Дар ҳайати ин даста 1549 дақиқа бозӣ кардааст. Сипас Муҳаммадҷон Раимов ҳам 18 бозӣ кардааст. Имрӯз дар бозӣ нест. Агар ба майдон дар ҳайати эҳтиётӣ ҳам мебинам, ки ҳузур надорад. Агар ба майдон наояд, пас ҷои дуюм Зоир Ҷӯрабоев аст бо 19 бозие, ки дар ҳайати Истиқлол имсол гузаронид. Ҳоло зарбаи кунҷӣ зада мешавад. Салам Ашурамадов зарба зада мешавад ва тӯбро муҳофизатгарон бармегардонанд. Тӯб дар марказ аст. Азимов. Муҳаммадҷон Раҳимов ҳам 18 бозӣ гузаронидааст. Гуфтем 4 вохӯриро ӯ аз майдон яъне иваз карда шудааст. Як бор аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст. 5 корти зард дорад ва аз ҳама тӯби тезтаринро маҳз ҳамин Муҳаммадҷон Раҳимов ба самар расонидааст. Дар омори голҳояш 7 тӯб дорад. Як маротиба бозингари беҳтарин шудааст ва аз тарафи дигар худгол ҳам дорад якто. Яъне 8 тӯб задааст, 7 тӯб ба дарвозаи меҳмонон, 1 тӯб ба дарвозаи худгол. Баъдан эҳсони панҷшанбе ҳам дар нишондоди бозиҳои дастаи Истиқлол дар зинаи минбаъда меистад. Ӯ ҳам 18 дар 18 бозии даста иштирок кардааст. 2 маротиба ба майдон омадааст аз курсии эҳтиётӣ, 2 маротиба ӯро аз майдон гирифтанд, 4 корти зард дорад. 7 тӯб задааст ин бозингар ҳам. Ҳоло ҳуҷуми дастаи боз як вазъияти ниҳоят олӣ буд барои бозингарони дастаи Помир, аммо бубинед, Шодибек Ғафуров ин тӯби партофтаи Дмитрий Бондарро бинед, аз байни 3 нафар муҳофизатгарон хеле олӣ мегузарад ва партофти олие анҷом медиҳад ба Шодибек Ғафуров ва тӯб аз майдон берун меравад. Ҳолон ки Билол Сулаймонов ҳам дар ҳолати хуби зарба задан қарор дошт. Эстони панҷшанбе 8 тӯб задааст. Дӯстони гиромӣ, 4 маротиба беҳтарин бозингар дар ҳайати Истиқлол дар бозиҳои чемпионати Тоҷикистон шудааст. Ин натиҷаи беҳтарин аст. Баъди ӯ Алишер Ҷалилов ҳам ҳамин миқдори, яъне 4 маротиба беҳтарин бозингар шудааст. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигар, Данило Рибенко ин вазъиятро бартараф мекунад. Алишер Ҷалилов ҳам дар 15 бозии дастаи Истиқлол имсол бозӣ кардааст. 3 маротиба аз майдон ӯро гирифтаанд, 1 маротиба аз курсии эҳтиётӣ баромадааст. Ҳамагӣ 1 корти зард дорад, 11 тӯб задаасту якташ аз зарбаи пеналти аст. Ҳоло дар мавқеи дуюм дар қатори нишондиҳандаҳои беҳтарин ҷойгир шудааст. Хуб, шумо хуб медонед, ки Амирбек Ҷӯрабоев ин дастаро тарк кард, Фатулло Фатуллоев аз ин даста рафт, яъне ба дастаи дигари Ӯзбекистони Бухоро. Ҳоло ин бозингарон дар Душанбе ҳозир мешаванд ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон омодагии худро ба бозиҳои минбаъдаи Ҷоми ҷаҳон 2022 шурӯъ мекунад. Ин гуфта мумкин аст, гуфтаи мо бесабаб нест, чунки қисми зиёди бозингарони дастаи Истиқлол ҳоло дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳастанд ва таҳти роҳбарии Усмон Тошев онҳо ба машқу тамрин аз имрӯз фаро гирифта мешаванд ва баъдан дастаи мунтахаби Тоҷикистон пагоҳ ба Малайзия парвоз мекунад, як бозии дӯстона анҷом медиҳад ва баъдан ба Мянма барои гузарондани бозии даври навбатии Ҷоми ҷаҳон рухат мубориза хоҳад буд. Ҳоло дӯстони гиромӣ, корти зард ба Билол Сулаймонов, бозингари ҷавон, дода мешавад дар бозии имрӯза. Ин аз дастаи клуби марказии варзиши Артиш аз аввалин кортҳои зард ҳаст. Ҳоло хоҳем ба омор таваҷҷӯҳ кард, дар ҳақиқат ҳамин тавр ҳам ҳаст. Хуб, бозӣ гуфта мумкин аст, ки бе ягон қоидавайронкуниҳои дағал мегузарад. Ва Рустам Ятимов имрӯз аз дарвозааш 2 гол гирифт. Рустам ҳамчунин ҳоло боз ҳуҷуми дастаи Истиқлол дар ин ҷо бартараф мешавад. Рустам Ятимов, дӯстони гиромӣ, дар 13 имрӯз бозии 14-уми худро мегузаронад. Як маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омад, Стошичро иваз кард ва ҳоло дар ҳайати дастаи, ҳоло бубинем, Истиқлол, бале, бозингар иваз карда мешавад ва маҳз бозингари беҳтарини ин вохӯрӣ Шаҳзод Сулаймонов иваз карда мешавад ва таҳти рақами 13 ҳоло на инҷо ивазшавӣ, маъзарат мехоҳам, инҷо аз дастаи клуби марказии варзиш бозингар иваз карда мешавад ва дар натиҷа Дмитро Бондар муҳофизатгар иваз карда мешавад ва Қурбонбой Шералиев ба майдон меояд. Ин таъвизи дуюм дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиши Артиш аст, чун ба омор хеле бастагӣ пайдо кардем, дар бораи омори дастаи Истиқлол сухан гуфтем ва дар ин ва фурсат тавре дидем, ба ҷои Истиқлол, ба ҷои клуби марказии варзиши Артиш Истиқлол гуфтем. Ҳоло ҳуҷуми дастаи Истиқлол дар ин ҷо бори дигар ба анҷом мерасад, аммо ҳамоно Азимов бо тӯб ҳаст. Хуб, мавсим ба анҷом мерасад, барои чӣ ба омор таваҷҷӯҳ накунем? Боз як имконияти дигар, боз Саид Мухтор Азимов хеле моҳирона инҷо фиреб дод маҳз ҳамон Нодирбек Иброҳимов ӯзбекистониро, ки дар мавсими соли гузашта дар ҳайати дастаи Кӯктош 17 бозӣ гузаронидааст. Соли 2018 4 гол ҳам задааст. Ин як бозингари хеле хуб буд, аммо аз дастаи, тавре гуфтам, Кӯктош имсол рафт. Борон ҳамоно идома дорад, бубинед борон. Ва ҳоло боз Салам Ашурмамадов зарба мезанад. Дмитро Бондарро дидем, ки аз назди ӯ гузашту майдонро тарк кард. Ҳоло чӣ гуна ин бо барор анҷом меёбад ин зарба ва ё не, ҳоло хоҳем дид. зарба зада мешавад. Чӣ қадар бозигарони сафедпӯши Истиқлол инҷо ҳастанд, аммо ин фурсатро истифода намебаранд. Боз ҳамон ҳуҷуми дастаи Помир сурат мегирад. Рустам ҳам аз дарвоза хеле берун баромадааст. Хато шуданаш мумкин, имконияти голзанӣ ҳаст барои Нодирбек, аммо инҷо хеле моҳирона бозӣ мекунад Муҳаммад Ҳакимзода. Шамсиддин Қосимов ҳам дар майдон ҳаст. Шамсиддин Қосимов капитани дастаи клуби марказии варзиши артиши Помир дар соли гузашта буд. Аз аввал то ба анҷом бозӣ анҷом дод. Имсол шумораи иштирокаш дар бозии дастаи клуби марказӣ ҳам хеле зиёд шуд. Ҳоло бори дигар футболбозони дастаи Истиқлол хуб ҳама пеш иҳота карда шуданд аз ҷониби муҳофизатгарон. Онҳо наметавонанд ки ба пеш раванд. Бори дигар ҳоло аз марказ боз Салам Ашуромадовро мекӯбанд. Боз ҳамун Шаҳзод Сулаймонов, ки ҳоло мо гуфтем, таъриф кардем, гумон кардем, ки ӯро иваз мекунанд. Албатта каме ҳам ба иштибоҳ рӯ додем. Хуб, ба ҳар навъ Шаҳзод дар майдон ҳаст. Ҳоло боз як ҳуҷуми хуб, Зоир Ҷӯрабоев партофти хуб анҷом медиҳад. Ашуромадов, Салам ва тӯб аз даст меравад. Бо дарвозабон бозӣ мекунанд Данило Рибенко. Тӯбро зада аз майдон берун мекунанд муҳофизатгарони дастаи клуби марказии варзиши артиши Помир. То анҷоми вохӯрӣ боз чанд тақрибан 18 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. Ҳисоб 2-0. Дӯстони гиромӣ, шумо бозии даври охирини чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи олӣ бо ширкати клуби марказии варзиши артиш Помир ва ҳамчунин Истиқлоли Душанбе мебинед. Истиқлол чемпиони ҳашткаратаи Тоҷикистон имсол ҳам пеш аз муҳлат унвони чемпиониро ба даст овард ва имрӯз ба дуввумин бохташ рӯбарӯ мешавад. Дар ин вақтҳое ки боқӣ мондааст, оё метавонад Истиқлол ноқиси ин ду тӯбро бартараф кунад ва ё не, инро мо шумо дар ин 20 дақиқаи боқӣ монда хоҳем дид. Аз рӯи он ҳоло боз як ҳуҷуми дигарро таваҷҷӯҳ мекунем. Шердин Бобоев бисёр ҳам як паси пӯшида буд, аммо муҳофизатгарон инро пай бурданд. Боз як ҳуҷуми дигар, имконияти хуб барои зарба задан ҳаст ва дар натиҷа бубинед, ин бозигари ҷавон Муҳаммад Ҳакимзода голи худро ба самар мерасонад. Бозигари ҷавон Муҳаммад Ҳакимзода ҳамагӣ дар як бозии Истиқлол ба майдон омада буд. Ин ҳам ҳамагӣ 11 дақиқа бозӣ карда буд. Ин навбат бубинед, аллакай 73 дақиқа бозӣ мекард ва аввалин голашро дар лигаи олии чемпионати Тоҷикистон зад. Ба ин таваҷҷӯҳ мекунем. Ҳоло Муҳаммад Ҳакимзода ва голи зебое ҳам зад. Боз ба дарвозаи ки? Ба дарвозаи Данило Рибенкои украинӣ. Боз ҳамон партофти хубро инҷо Шаҳзод Сулаймонов ба иҷро расонид ва аз зери пои бубинед бозингари дастаи Помир ба ин Қурбонбой Шералиев буд, аз зери пои ӯ тӯб маҳз ба дарвоза ворид шуд. Муҳаммад Ҳакимзода 11 дақиқа бозӣ карда буд, ҳоло гуфтем имрӯз зиёдтар шуд. Салам Ашуромадов ҳам дар як бозӣ иштирок кардааст, 58 дақиқа бозӣ кард. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигар. Боз шояд Муҳаммад Ҳакимзода аз ин голи задаш бисёр ҳам ба ваҷд меояд ва боз голи дигареро хоҳад зад. Инро хоҳем дид. Хуб, Шаҳзод Давлатов ҳам бозигари дар ин бозӣ ширкат дошта, рақами 4 дар се бозии дастаи Истиқлол бозӣ кардааст. Ин аз ҳама бештар 140 дақиқа буд дар майдон буд. Ҷамшед Раҳмонов ҳам 4 бозӣ гузаронидааст, 350 дақиқа дар майдон буд. Хуб, имрӯз мо боз як бозигари ҷавон инҷо дар ҳайати дастаи Истиқлол пайдо шуда буд, Хуршед Тимур Ҷураев. Ӯ дар 6 бозии Истиқлол иштирок кардааст, шумораи иштирокаш 243 дақиқа аст. Саидмухтор Азимов ҳам ин бозии чорумаш аст, ки дар ҳайати дастаи Истиқлол дар вақтҳои охир ба майдон омад. 59 дақиқа то ин дам бозӣ карда буд. Ҳоло ин шумора дар як бозӣ аллакай тағйир ёфт, аллакай 75 дақиқа дар майдон аст ва ин аз ҳамон бозигароне ҳаст, ки дар ҳайати имсолаи дастаи Истиқлол бозӣ карданд дар мавсими соли 2019. Дар мавсими соли 2019 яке аз бозигарони шинохтаи ҷумҳурӣ, имрӯз узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон Нуриддин Давронов ҳамагӣ ду бозӣ Дар 2 бозӣ иштирок кардааст. Ӯ баъди лат бардоштанаш натавонист то ин лаҳзаҳо ба худ ояд ва дар ҳайати ин даста ҳамагӣ 96 дақиқа бозӣ кардааст. Дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳамчунин бисёр бозигарон буданд. Михайло Сакеч, хуб Алексей Ларин ҳам буд, ки аз ҳама бештар аз он легионерҳое ки то ин дам буданду боқӣ монданд, ин 12 бозӣ дар 12 бозӣ иштирок кард. Боз як ҳолати дигар барои Мабадшоев. Рустам хеле хуб бозӣ мекард, дарвозабони дастаи Истиқлол. Бисёр ҳолати фаврӣ хеле ҷолиб бори дигар тамошо мекунем. Инҷо аз маркази майдон хеле хуб Шервонӣ гурехт, аз хуб Давлатмирро ҳам фиреб дод, зарбаи хуб ҳам зад, аммо Рустам сари вақт маҷрои парвози ин тӯбро пай бурд ва онро нигоҳ дошт. Дар ҳайати ин даста ман аллакай гуфтам, ин бозии 14-уми Рустам аст, дар мавриде ки дар ҳайати ин даста яке аз дарвозабонҳои беҳтарин Николас Тошич ҳунарнамоӣ кардааст ва дар 8 бозии Истиқлол имсол ширкат варзидааст. Як бор ӯро иваз карданд, ҳамагӣ 773 дақиқа. Хуб, Ҷалил Кимсанов буд, аз даста рафт. Аҳтам Назаров, капитани имсолаи дастаи Истиқлол, дар 17 бозии имсолаи Истиқлол бозӣ кардааст. 3 маротиба унвони беҳтарин бозигарро ҳам ба худ ихтисос додааст. Гуфта мумкин аст, ки ҳатто корти зард ҳам надорад. 4 гол задааст, 2 то аз пеналти, 2 то аз бозӣ. Ин дастовардҳои Аҳтам Назаров, сарвони дастаи Истиқлоли Душанбе, ки дар бозӣ ҳузур надорад. Дар бораи ҳама гуфтем, дар бораи Аҳтам нагуфтем. Аҳтам яке аз бозигарони беҳтарини кишвар аст ва бозигаре ҳаст, ки мо гуфтем Искандар Ҷалилов, инҷо Алишер Ҷалилов, Эҳсони Панҷшанбе. Дар бораи он бозигарон, ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон фаро гирифта шуданд, ҳарф задем. Худ дигарашон инҷо Шериддин Бобоев бозӣ карда истодааст дар ҳайати дастаи Истиқлол. Ҳоло боз як имконияти дигар барои голзанӣ ҳаст ва Зоир Ҷӯрабоев хуб бозӣ кард ва ин тӯбро зада ба ҳаво тоб дод ва онро Рустам Ятимов гирифт ва акнун ҳуҷуми ҷавобии дастаи Истиқлол бори дигар боз ба пеш меравад. Саид Мухтор Азимов, боз Салам Ашурмамадов ва канори чапи майдон. Дар ин даста ҳам Бахтиёр буд, як Бахтиёр Қаландаров, ӯ ба дастаи Кӯктош гузашт. Ҳамагӣ 6 бозии Истиқлол дар ҳайати дастаи Истиқлол бозӣ кард. Дар бораи Муҳаммадҷон гуфтам, дар бораи Алишер Ҷалилов танҳо нагуфтам. Алишер Ҷалилов ҳам ҳоло боз як имконияти голзанӣ барои бозигарони дастаи Истиқлол ҳам инҷо фурсат барбод рафт. Алишер Ҷалилов дар 15 бозии имсола иштирок кардааст. Гуфтам 11 тӯб задааст, 4 маротиба беҳтарин бозингар шудааст. Амирбек Ҷӯрабоев буд, 7 бозӣ гузаронд, аз инҷо рафт. Хуб, боз як тағйирот дар ҳайати дастаи Помир. Ин тағйироти охирин аст. Мухтор Ортиқов таҳти рақами 11 ҳоло ба майдон медарояд. Ӯ киро иваз мекунад? Хуб, Нодирбек Иброҳимовро, боз легионери ӯзбекистонии дастаи клуби марказии варзиши артиши Помирро. Шаҳром Сулаймонов ҳам имсол дар 16 бозӣ, Шаҳзод Сулаймонов ҳам дар 16 бозии дастаи Истиқлол бозӣ кардааст. 9 маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст, 3 маротиба ӯро иваз карданд. 670 дақиқа дар майдон буд, корти зард ҳам надорад, голе ҳам назадааст. Ин дар бораи рақами 70-уми дастаи Истиқлоли Душанбе ҳаст. Дигар бора чӣ бояд гуфт? Дар ҳайати ин даста Комрон Турсунов ҳам ҳаст, рақами 14 дақиқа бозӣ кардааст, як тӯб задааст ба дарвозаи дастаҳои дигар. Ва Искандар Ҷалилов, дар бораи ин бозигари мумтоз чизе нагуфтем. Узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст, 13 бозӣ гузаронда дар ҳайати Истиқлол, як корти зард дорад, 1125 дақиқа дар майдон буд. Ӯ ҳам як маротиба аз майдон иваз карда шудаасту халос. Дар бораи дигар бозигарон гуфтам. Ҳоло боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Помир то анҷоми вохӯрӣ каме дигар беш аз 10 дақиқа боқӣ мондааст ва фикр мекунам, ки ин ду тӯбе ки зада шуд ба дарвозаи дастаи Истиқлол ҳалли худро хоҳанд ёфт ва дар ин дақиқае ки ҳаст фикр намекунам ки боз голҳои дигар ҳам зада шаванд. Ҳоло боз Азимов, боз ҳуҷуми дастаи Истиқлол. Шаҳзод Давлатов ҳам гуфтем ин бозии дуюмаш аст. Ҳоло боз футболбозони ин даста ба пеш мераванд. Ҳуҷуми навбатии клуби марказии варзиши Артиш инҷо бебарор анҷом меёбад. Зоир Ҷӯрабоев ҳам дар бозии имрӯза маҳораташ бад набуд, хуб бозӣ кард, аммо ду тӯби гирифтае ки бозигарони дастаи Истиқлол аз дарвозаашон гирифтанд, ин аз он дарак медиҳад ки бозигарони Истиқлол имрӯз хуб бозӣ накарданд. Сорбон Ғиёсов бо Азимов бозӣ мекунад. Шаҳзод буд, боз Шердин Бобоев аз дур зарба мезанад, бисёр зарбаи сахт, аммо нишонрас не. Садои боронро мешунавед, дӯстони гиромӣ. Борон суръаташ бисёр ҳам баланд буд, як ҳавои сард ҳам ба кишвари мо фуруд омад ва аллакай рӯзҳои дуюм аст ки борон пай дар ҳам борида истодааст. Ва чемпионати Тоҷикистон бо ҳамин ҳавои боронӣ ба анҷом расад. Боз бори дигар Мабадшоев, аммо Сорбон Ғиёсов хуб кор кард инҷо. Якдигарро хеле хуб мефаҳманд ҳам Шервонӣ Мабадшоев ва ҳам Шодибек Ғафоров, ин ду ҳамлагари мумтоз дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиши Артиши Помир. Чун ман ба шумо гуфтам дар қисми аввал дар бораи бозигарони дастаи Помир, клуби марказии варзиши Артиш, дар қисми дуввум дар бораи бозигарони дастаи Истиқлол ва ин гуна омор барои ҳар як бозингаре ки дар майдон ҳаст зарурат дорад, барои мураббиён ки бозингаронашон чӣ гуна маҳорат нишон доданд, чӣ гуна кор карданд дар майдон. Албатта ин аз бо футбол тавам ҳаст, яъне пайваст ҳаст ин оморе ки мо ба самъи шумо расонидем. Ҳоло боз Зоир Ҷӯрабоев ба қафо меравад то анҷоми вохӯрӣ боз 8 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. Чӣ гуна он мегузарад, бори дигар хоҳем дид. Дар марказ Азимов, бозингарони дастаи Помир, клуби марказии варзиши Артиш имрӯз хуб ҳимоя карданд. Аз ҳамин хотир беҳтарин нишонзан дар чемпионати имсола бо 15 тӯб Шердин Бобоев наметавонад ки ба мақсад ноил шавад. Ҳарчанд дар қисми аввал то нимаи дуюм мо дидем ки Шаҳром Самиев ҳам дар майдон буд, ҳамлагар. Ин бозигарон натавонистанд тӯб зананд, аммо Муҳаммад Ҳакимзода аз будани худ ба ҳайси ҳамлагар нишон дод ва муаллифи як тӯб ҳам гардид. Данило Рибенко хуб дар мавсими соли оянда ман фикр мекунам ки дастаи ҳам Истиқлол ва ҳам клуби марказии варзиши Артиш бо бозингарони гуфтам таҷрибадору беҳтарине ки нисбат ба ин бозингарони имсола беҳтар буданд, ҳайати худро боз ҳам мушаххастар мекунанд, беҳтар мекунанд ва дар ин сурат Истиқлол ки ба ҳайси чемпиони Тоҷикистон боз гуфтам мумкин шарафи Тоҷикистонро дар бозиҳои ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ва ҳамчунин лигаи чемпионҳои Осиё ҳимоя мекунад, бояд дар ҳақиқат дар интихоби бозингарони беҳтарине ки тавонанд бору масъулияти бозиро эҳсос кунанд, бояд интихоб шаванд, яъне бозингарони беҳтарин интихоб шаванд ки тавонанд Истиқлолро ба бозиҳои минбаъдаи ҳам ҷоми лигаи чемпионҳо бароранд, агар дар сурате ки метавонем. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигар, Азимов зарба мезанад. Аз чӣ бошад, зарбаҳое ки аз ҷониби бозингарони дастаи Истиқлол зада мешавад, ҳамеша баланд аз дарвоза ба берун мераванд. Ҳоло дар ин лаҳзаҳо дӯстони гиромӣ баъзе хабарҳо ба мо расида истодаанд. Бозии Хуҷанд бо Истаравшан 0-1 аст. Панҷшер Кӯктош ҳам аллакай инҷо ҳисоб 4-0 аст. То дақиқаи 29-ум 4-0 буд. Аллакай инҷо мегӯянд, ки Маҳмуд Ғайюров ҳам як гол задасту боз як имконияти дигар барои сарбозон ва чӣ гуна голи сеюмро мо, дӯстони гиромӣ, мебинем ва тавре мебинем, Шервонӣ Мабадшоев имрӯз дубл мекунад. Шервонӣ бисёр ҳам ҳамлагари мумтоз ҳам ҳаст. Мо дар қисми аввал дар бораи омори ин бозингар гуфтем. Хуб, бубинем, ки Шервонӣ имрӯз голи панҷумашро ҳам ба нишон расонид. Ӯ ду маротиба бозингари беҳтарин дар ҷамъи бозиҳо шудааст ва ҳисоб 3-1 шуд. Истиқлоли Душанбе, тарзи дӯстони гиромӣ, мову шумо пайхас кардем дар ин бозии имрӯза, ки дар 5 дақиқаи дигар, на беш аз 5 дақиқаи дигар боқӣ мондааст, ин ҳисобро баробар мекарда бошад. Шервонӣ Маҳбадшоев дар дақиқаи панҷум ҳисобро боз кард. Шодибек Ғафуров дар дақиқаи 11-ум онро афзуд. Баъдан Муҳаммад Ҳакимзода дар дақиқаи 73-юм ноқисии ду голро ба як адад расонд, 2-1, ва ниҳоят Шервонӣ Маҳбадшоев боз ҳисобро бараъло кард, 3-1. Клуби марказии варзиши артиши Помир ба ғалабаи дуюми худ дар бозиҳои зиёде, ки бо дастаи Помир дар мавсимҳои 2015 сар карда дошт, ба он ноил мегардад. Шуд фақат бозии байни дастаҳои Регар Тадаз ва Хатлон, дар он бора ҳам хабар омад, ҳисоб дар он ҷо ҳам кушода нашудааст, 0-0 аст. Хуб, ин ба нафъи дастаи Регари Тадаз аст. Регари Тадаз метавонад баъди ин мусовӣ ҳоло ҳуҷуми дастаи Истиқлол аҳамият медиҳем. Боз як зарбаи бесамар. Регар Тадаз соҳиби 30 имтиёз мегардад. Истиқлол агар мағлуб шуд, дар ҳақиқат бо 51 имтиёз дар садри ҷадвал қарор мегирад. Хуб, биёед, акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ин лаҳзаҳое, ки чемпионати Тоҷикистон чӣ гуна ҷамъбаст мешавад ва бо кадом натиҷаҳо. Хуб, Истиқлол ҳоло 51 имтиёз дорад. Хуб, ман фикр мекунам, ки дар ин дақиқаҳои боқимонда клуби марказии варзиши артиш нахоҳад ғалабаро ба Истиқлол баргардонд ё ки аз ғалаба маҳрум шавад. Хуҷанд ба бохт рӯбарӯ мешавад бо Истаравшан, 36 имтиёз дорад, дар ҷои дуюм. Регар Тадаз ҳоло боз як қоидавайронкунӣ дар маркази майдон. Хуҷа Регари Тадаз мусовӣ бозида истодааст бо Хатлон, бо 30 имтиёз соҳиби медалҳои биринҷӣ мешавад. Клуби марказии варзиши артиш Помир дар ин вохӯрӣ ғалаба карда, соҳиби 29 имтиёз мегардад. Истаравшан агар ғалаба кунад, пас бо 27 имтиёз ба зинаи панҷум мебарояд. Кӯктош дар сафи пеш аст, 4-1 аст. Ҳоло Кӯктош бо 27 имтиёз дар зинаи шашум, Хатлон бошад, агар мусовӣ ки ба анҷом расид, бо 24 имтиёз дар зинаи ҳафтум ҷойгир мешавад. Панҷшер бошад, дар ҳоли мағлубият, шикаст аст ва 11 имтиёз дорад ва 18 гол ҳамагӣ задааст. Аллакай шумораи тӯбҳояш ба 56 адад расиданд. То анҷоми бозӣ боз вақт ҳаст. Хуб, тағйирот буданаш мумкин, вале ҷадвали мусобиқот ҳамин тавр ҳам ҳаст. Нишонзани беҳтарин ҳоло Шердин Бобоев аст, 15 тӯб задааст. Баъди ӯ Алишер Ҷалилов бо 11 тӯб, Шерзод Маҳмадиев бошад, аз дастаи Регар 10 тӯб задасту бо дар ҷои сеюм қарор дорад. Ҳоло Шердин Бобоев боз як зарбаи дигар мезанад, аммо зарбааш ин навбат ҳам коре накард ва фикр мекунам, ки дар бозии имрӯза Шериддин шумораи тӯбҳояшро аз 15 адад зиёд карданӣ нест шояд, ва агар зиёд ҳам кунад, намедонам, мумкин як голи дигар бизанад, ки он вақт 16 адад хоҳад шуд. Нисбат ба мавсими соли гузашта 12 тӯб дошт, ҷои аввалро гирифт, ин беҳтарин ҳам ҳаст. Дар чемпионати Тоҷикистон аз соли 2010 сар карда Истиқлол, бозигарони Истиқлол соҳиби унвони нишонзани беҳтарин мешаванд. Мана, аз ҷумла бубинед, аз соли 2010 Юсуф Рабиев аз Истиқлол 30 тӯб зада буд. Соли 2011 ҳоло боз як қоида вайронкунӣ дар мавсими соли 2011 боз Юсуф Рабиев 32 гол зад. 2012 Дилшод Восиев 24 гол зад аз Истиқлол. 2013 Ҳусейн Суробӣ ҳам аз дастаи Истиқлол баромад кард, ҳам аз Хайр 11 тӯб дошт. 2014 Дилшод Восиев боз бо Истиқлол бо 15 голаш нишонзани беҳтарин шуд. 2015 Манучер Ҷалилов бо 22 тӯб ва соли 2016 ҳам бо ҳамин миқдори голҳо. 2017 Дилшод Восиев буд 16 тӯб ва 2018 гуфтем ҳоло Шердин Бобоев ва 16-умин тӯбашро ба самар мерасонад. 3-2 Шердин Бобоев 4 гол бештар мезанад нисбат ба соли гузашта. Гуфтам 2012 12 гол зад, 2018 12 гол зад, ҳоло дар соли 2019 шумораи тӯбҳояш ба 16 адад расид. Яъне такрори соли 2017 Дилшод Восиевро дар ин ҷо бар ҷой гузошт. Ҳисоб тағйир ёфт 3-2 ва 3 дақиқа илова шуд ба қисми дуюми вохӯрӣ. Ҳоло бубинед такрори ин тӯбро. Муҳофизатгарон хуб инҷо хато карданд. Ҳабибуллоев буд охирин муҳофизатгаре ки бояд ин тӯбро мезад ва дар натиҷа ҳисоб 3-2 ба нафъи клуби марказии варзиши Артиши Помир. Аммо фурсат ҳаст боз 2 дақиқаи дигар барои футболбозони дастаи Истиқлол ки ин ҳисобро тағйир диҳанд, 3-3 кунанд ва боз як имтиёзи дигар рабоянд, 52 шавад, то ки нисбат ба соли гузашта шумораи тӯбҳояшон тағйир ёбад. Аммо вақт ҳаст, гуфтем ин якумин дақиқааш бартараф шуда истодааст, дақиқаи 91, ва акнун боз 2 дақиқаи дигарро бояд бозигарони ҳарду даста хуб истифода баранд. Бозигарони дастаи Истиқлол ҳоло бубинед тӯбро дар ихтиёрашон нигоҳ медоранд, ба пеш рафтанӣ ҳам ба фикрам нестанд. Ҳоло бори дигар бубинед, на акнун ба пеш мераванд. Азимов тӯбро аз даст медиҳанд. Ҷамшед Раҳмонов. Дӯстони гиромӣ, ин охирин гузорише хоҳад буд аз чемпионати Тоҷикистон дар мавсими соли 2019 бо ширкати дастаҳои Истиқлол ва клуби марказии варзиш. Ва ҳоло боз истиқлолиҳо ба пеш мераванд. Шумораи сафедпӯшон хеле зиёд аст, аммо Нодирбек инҷо дастаи Помир клуби марказиро аз ҳуҷуми навбатӣ раҳо мекунад, яъне тӯбро мерабояд ва боз ба пеш мераванд. Боз як имконияти дигар боз барои футболбозони дастаи Помир ва як зарбаи ниҳоят қотеъу олӣ буд инҷо аз ҷониби Билол ва тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрд. Имрӯз Истиқлол ҳам як маротиба ба сутуни дарвоза бархӯрда буд баъди зарбаи Шердин Бобоев ва дар ин самт натиҷаи баробарӣ бар ҷой гузошта шуд. Як зарбаи гуфтам касе паҳлӯи дарвоза аз ҷониби Истиқлол ва яки дигар аз ҷониби бозигарони дастаи Помир аз ҷониби маҳз Билол Сулаймонов, бозигари ҷавон. Дар оянда ӯ ҳам худро хоҳад нишон дод ва ҳоло Принс Артур Принс ё худ Принс Артур лат бардоштааст, ба ӯ кӯмак бояд расонида шавад ва ӯ мегӯяд ки бале, ӯ дигар бозиро шояд давом дода натавонад, аммо 20 сонияи дигар мондааст то анҷоми вақти асосии ин вохӯрӣ. Ҳоло боз як бозигари дигар инҷо лат бардоштааст аз Истиқлол, ба ӯ ҳам ба кӯмаки шояд табибон ниёз дорад. Ин Салам Ашурмамадов аст ки ҳоло аз ҷой бархостааст. Ва дӯстони гиромӣ, фикр мекунам ки ба ҳамин зарбае ки зада мешавад, бале, бозӣ ба анҷом мерасад. Бале, дӯстони гиромӣ, бозӣ бо натиҷаи 3-2 ба нафъи соҳибони майдон клуби марказии варзиши Артиши Помир ба анҷом расид ва ин ғалабаи навбатии дастаи Помир ҳаст ки